дӯстон, агар мо дар бораи шабакаҳои иҷтимоӣ гап занем, тикток дар ҷои аввал меистад ва чӣ тавре ки медонем имрӯзҳо дар ин замон ҳамаи ҷавонон дар тиктоканд ва барои тикток ҳунарнамоӣ карда дар он ҷо видеоҳои худро мегузоранд ва мутаассифона баъзе ҷавонҳое ҳастанд ки дар тикток ба хотири тамошобини зиёд пайдо кардан ё ин ки хайп қапидан ба хотири фарқ кардани видеоҳояшон аз дигар видеоҳо ба корҳое даст мезананд ки бениҳоят аҷиб ҳастанд ва ҳатто хатарноканд ки дар воқеъ агар онҳо ба як хатоги роҳ диҳанд ҷони худро аз даст хоҳанд дод. ва чӣ гунае ки дӯстони азиз аллакай пай бурдер дар навори имрӯза мо тиктокер блогерҳоеро ба шумо нишон медиҳем ки ҳангоми навор кардан барои тиктокашон пои худро аз ҳад зиёд дароз мондан ва байрои ин хатогиашон ба қимати ҷонашон пардохтанд ва он видеоҳое ки ба навор гирифта истода буданд охирин видеошон пеш аз маргашон буд. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Necatop. Дар канали мо обуна шуда зангорро пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. агар шумо аз надоштани мӯи сар ва риш озурда гаштед, агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё фарбеҳ ҳастед мехоҳед хароб гардед, агар шумо хунукӣ доред ва дар ҷойгоҳ ранҷ мебаред ва мехоҳед мардонагии худро бақувват кунед, пас ба ширкати Азия маркет занг занед ва дороҳои гиёҳии табииро дастрас намоед. саломатии шумо бойгарии мост. рақамҳо дар рӯи экран. навори якум, Алисия Семенова, духтари рус. Ин духтари 24-солаи рус дар як мағозаи фурӯши либосҳо кору фаъолият мекард ва ҳамчунин тарафдорони бениҳоят зиёде дар тикток дошт. ӯ ҳамроҳи дӯсташ бо номи Дарьё дар як хона зиндагӣ мекарданд ва мутаассифона дар 9 декабри соли 2020 иттифоқе ки бо ӯ рух дод ҳамаи тамошобинонашро шокӣ кард. Алисия Семенова ҳангоми ҳамом кардан дар вуҷуди оне ки дар дохили ванна буд ва ҳамом карда истода буд, телефонашро гирифта хост ки барои тиктокаш як наворе анҷом бидиҳад ва айфонашро дар даст гирифта ба зарядмонак насб кард ва шурӯъ ба сабти видео кард ва мутаассифона баъди якчанд лаҳза телефоне ки дар дасташ буд ба дохили обе ки ӯ дар ванна буд меафтад ва чӣ тавре ки аллакай фаҳмидед, ҷараёни барқ дар об пахш шуд ва духтаракро аз кор монд ва баъд аз тафсиши табибон гуфтанд ки марги ӯ фавран ба ӯ омадааст, яъне дар ҳамон ҳолате ки ҷараёни барқ пахш шудааст, дилаш аз кор мондааст. дӯсташ Дарьё ки ҳамроҳи ӯ дар як хона буд, нигарони ӯ мешавад ва пас аз чанд лаҳзае меояд ва ба хабаргирии ӯ ки бифаҳмад ки чаро дугонааш ин қадар дер кард ва вақте ки дохили ҳамом мешавад, бо садои баланд ҷеғ зада ҳамаро ба ёрӣ даъват мекунад. ӯ бениҳоят шокӣ шуда буд ва рангаш парида буду дар назди дари ҳамом афтида буд. Дарьё сабаби марги дугонаашро нафаҳмида хост ки дугонаашро аз дохили ҳамом гирифта ба берун орад ва ҳангоме ки даст ба дугонааш зад, ӯ низ камеҷ аз ҷараёни барқ такон хӯрд ва дугонаашро раҳо кард. Дарьё мегӯяд ки вақте ки телефонашро аз об берун овардан, ҳанӯз дар ҳангоми заряд буд ва ин наворе ки ҳозир шумо дида истодаед соати 21:54 тақрибан аст ва охирин наворе пеш аз марги ӯ буд ва ҳамин охири наворда телефон аз дасташ афтида буд. дӯстон, чӣ тавре ки медонед, тикток як платформаи аҷибе ҳаст ки ҳама рӯза видеоҳои ҷадид дар он нашр карда мешавад ва шумо дӯстони азиз ҳамин намуди челленҷе ки ҳангоми рондани мошин ронандаҳо аз сари чамбарақ пиёда мешаванд, рақс мекунанд, шинос ҳастед ва ин намуди челленҷҳоро дидаед. ин намуди челленҷ соли гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла тикток тренд буд ва вақте ки як ҷавоне аз Ҳиндустон ин намуди видеоро дид ва хост ки ӯ инро такрор кунад ва тасмим гирифт ки як видеое ба монанди ҳамин нашр созад. пеш аз оне ки ӯ хост ин корро анҷом диҳад, ин ҷавони ҳиндӣ телефонашро ба дӯсташ дод, то ки ӯ аз ин намуди ролик ба ӯ наворбардорӣ кунад. шумо бовар намекунед дӯстон, як иттифоқи бениҳоят ғамангезе афтод ки ҳангоме ки ӯ пиёда шуда буд аз тракторе ки кор карда истода буд ва дубора хост ки ба он бинишинад, мутаассифона ногаҳон пояш мелағжад ва ӯ сараввал зери чархи калони трактор мемонад, ӯро зер мекунад ва пас аз он зери ҳамон ҷуфткунаке ки мебинед, оҳанҳои бурандае ки дар ҳаракат буд, зери ҳамон монда тика пора шуда, дар зери ана ҳамон трактор ҷони худро аз даст медиҳад ва ҳамаи ин сабти камера мешавад. пас аз якчанд лаҳзае мардуми маҳаллӣ ба он ҷо расиданд, аммо бениҳоят дер шуда буд. ягон намуд ёрии таҷлиб ба ӯ кӯмак карда наметавонист. чӣ тавре ки дӯсташ гуфт, онҳо танҳо мехостанд ки барои тикток як наворе кунанд ки ва ин хатогие ки аз ӯ сар зад ба қимати ҷонаш пардохт. қаҳрамони навбатии видеои имрӯзаи мо Донёлхон мебошад. ин ҷавоне ки мебинед, як тиктокери маъруфи покистонӣ Донёлхон буд. Донёл пеш аз ин дар Исломободи Покистон зиндагӣ ва фаъолият мекард ва пас аз оне ки видеоҳоашро нашр кардан аз сар гирифт дар шабакаи иҷтимоии тикток, қариб ки ба 200 000 подписчик расонда буд. Донёл аслан дар зиндагиаш ягон камбудие надошт ва фарзанди як сарватманде буд. Донёлхон дар ихтиёраш ҳамаи чӣ дошт, аз ҷумла мошин, хона, сарват, бизнес, чизе ки дигарон орзу мекунанд ва кӯшиш мекунанд, ӯ аллакай
дошт. Як шаб Дониёлхан бо ҳамроҳи дӯстонаш дар як мошин сафаре доштанд ва Дониёл хост ки ҳангоми ронандагӣ вақте ки суръати мошин баланд буд, хост ки барои тиктокаш як навори ҷадиде сабт кунад. Чӣ тавре ки дар навор худатон мебинед, роҳ бениҳоят ҳаракаташ зиёд аст ва дар он ҷо мошинҳо зиёд гузашта истодаанд. Ва аз тарафи дигар худатон мебинед ки Дониёл бениҳоят суръати баланд қатъи ронандагӣ мекунад ва ҳатто баъзан вақт ба самти муқобил мебарояд, ки ҳамин ҳолат ногаҳон мутаассифона дар муқобили ӯ як мошине меояд. Дониёл ба хотири пешгирӣ кардан аз ин ҳодиса мошинро ба самти чап мебарад ки бо дар он ҷо низ бо як мошини дигар рӯбарӯ мешавад ва мутаассифона дар ҳамин ҳолат аз уҳдаи ҳаракати чамбарак намебарояд ва бо он мошин бархурд мекунад ва чуноне ки медонед ин видео ҳам охирин видеои ӯ буд. Ва бадбахтии кор ин дафъа дар он аст ки Дониёл бо ин хатогие ки карда буд на танҳо ҷони худашро аз даст дод, балки ҷони се нафари дӯстоне ки дар мошин ҳамроҳи ӯ буданд, онҳоро ҳам аз даст доданд ба хотири хатогии як нафар. Албатта мешавад гуфт ки ин амри тақдир аст ва ҳар чизе ки худо хоҳад ҳамон мешавад, аммо эҳтиёт ними ҳаёт гуфтиянд. Барои ҳамқа фикрҳои худро дар комментария бинависед ки ин гуна хатогиҳо арзиши онро дорад ё ин ки не. қаҳрамони навбатии видеои мо Амар Ҳайдар мебошад. Ин ҳам ба мисли қаҳрамони пештара чӣ тавре ки гуфтем аз Покистон аст. Ӯ тибқи нақшаи кашидааш ҳамроҳи дӯстонаш дар шабакаи TikTok видеоеро нашр мекард. Ҷои таассуф дар он аст ки бо аслиҳаи ҳақиқӣ дар дасташ барои TikTok як пасаноични видео, яъне як саҳнаи ҳаҷвӣ месохтанд ва гӯё ки он касеро бо силоҳ таҳдид мекунад. Мутаассифона вақте ки силоҳ дар даст бошад, аз уҳдааш набароӣ, дар натиҷа ҳар гуна фоҷиаҳои марговар рух доданаш мумкин аст. Ва чӣ тавре ки аллакай тамошобинони гиромии худатон фаҳмидед, Амор иштибоҳан кӯлакро зер кард ва шелик ба пешонии дӯсташ кард ки дӯсташ дар ҳамон ҷо ҷо ба ҷо ҷонашро аз даст дод. Ин аблаҳ фикр мекард ки аслиҳа комилан холӣ аст. Дар натиҷаи кор чӣ гуное ки фаҳмидед, ба назар мерасад ки аслиҳа холӣ набудааст ва тир ҳатман як то доштааст. Барои ҳамин дӯстони азиз, барои машҳур шудан дар интернет, аз ҷумла дар TikTok, ба ин гуна корҳои ахмақонае ки метавонад бо қимати ҷонатон пардозад, даст назанед. Дар баёнияи худ ки дар полис навишта буданд, волидайни Амар гуфтаанд ки ин аз беаҳамиятии мо нисбати фарзандамон буд ва ин тамоман тасодуфан шудааст. Ӯ ҳеҷ қасдан намехост ки ба ӯ шелик кунад. Ва илова бар ин, хонаводаи Амар ба тамоми волидайни рӯи замин таъкид кард ки ҳамавақт фарзандонатон таҳти назорат қарор гиред ва онҳоро тарбияи хуб диҳед. видеои навбатие ки ҳозир дида истодаед аз тиктоки як навҷавони индӣ гирифта шудааст. Ин писаре ки мебинед, сараш аз қатораи мумбаие ки дар ҳаракат буд баланд карда шудааст, яъне аз сараш аз қатора баровардагӣ ҳангоми навори видео буд ва ӯ низ тасмим гирифт ки барои машҳур шудан дар платформаи тикток як видеои ҷадидеро навор гирад ки дар интернет машҳур ва ҳам видеоаш дар тренд ғалтад ва барои ин кор як тасмими бениҳоят ғалате гирифт. Ва чӣ тавре ки мебинед, чанд нафар дӯстоне ки дар пушти ӯ қарор доштанд шурӯъ мекунанд ба наворгирии ин ҷавон ва пас аз чанд лаҳза писарак қатораро аз дастгиракаш медораду овизон меистад, то як чанд лаҳзаи кӯтоҳ аз ин вазифаи хатарноки худ лаззат мебарад. Аммо ногаҳон мутаассифона як пояе ки дар наздикии ин ҷо истода буд, он қадар ба он наздик мешавад ки мустақим ба сари ӯ мезанад ва ин ҷавон низ дар асари ин ҳодиса сукут мекунад дар замин ва ҳамзамон ҷонашро аз даст медиҳад. дӯстони азиз, дар охир мо шуморо бо як ситораи машҳури ҳиндӣ бо номи Моҳит Мур шинос менамоем. Ин ҷавони зебо ҳудуди 500 000 обуначӣ дар TikTok дошт ва ӯ ҳамеша сай мекард ки видеоҳои ангезавӣ ва сарҳушкунандаро нашр кунад ва ҳамин ки ӯ рӯз ба рӯз машҳуртар шудан мегирифт, ӯ талошашро боз ҳам зиёдтару зиёдтар мекард ки то ин ки боз ҳам аз ин ҳам машҳуртар шавад ва барои ин ҳадафаш расидан ӯ видеоҳоеро нашр мекард ки рӯз то рӯз аз рамкаи одамгарӣ баромадан мегирифт, яъне бениҳоят корҳои хатарнокро сар кардан гирифт. Дар натиҷаи ин корҳояш ӯ албатта алоқамандҳои зиёде ҳам пайдо кард ва боз ҳам машҳуртар шуд ва обуначиаш ҳам зиёдтар гашт. Бояд як чизи бениҳоят муҳимро ёдрас шавем ки ӯ дар зал рафта машқ мекард, яъне ба намуди бодибилдинг машғул буд ва илова бар ин дар як мактаб ҳамчун муаллим кор ва фаъолият мекард. Зиндагии ӯ ҳамааш хуб буд ва ҳамаи корҳояш тибқи нақша пеш мерафтанд, ягон чиз камбудӣ надошт ва дар ҳамин ҳолат чӣ гуное ки мегӯянд, хейтерҳо дар кор даромаданд ва нисбати ӯ ҳар гуна видеоҳои росту дурӯғро пахш кардан гирифтанд ки ӯро таҳти таъсир қарор гузоштанд ва ин ки аз сабабе ки ҷавон буд, онҳоро бепосух намегузошт, дар ҳар яки онҳо ҷавоб мегардонд ва бо интишори видеоҳои худ дар канали тиктокаш онҳоро тавҳин мегуфт. ӯ албатта чӣ тавре ки аллакай худатон фаҳмидед, бо ин кораш душманҳои зиёдеро ҳам пайдо кард. Ва як рӯз Муҳит вақте ки дохили мағоза барои харид омада буд, дохил шуд. Ин мағоза дар наздикии хонаи ӯ қарор дошт. ҳангоме ки ӯ вориди мағоза шуд, ду нафар дар мотосикл омаданду вориди мағоза шуданд ва дар ҳамон ҷо аз тапон
тапонча ба тарафи ӯ тир холӣ карданд ва ӯро аз байн бурданд. Тибқи гузоришоти расмӣ ба муҳит 13 тир холӣ карда шуда будааст, ки ӯ барои зинда мондан ягон шансе надошт ва ҳамчунин ӯ дарҳол дар ҳамон ҷояш ҷонро аз даст додааст. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир мерасад ва шумо дар комментария ҳатман бинависед ки кадоме аз инҳо ғамангезтару ва фоҷиаовартар буд ва ба рӯи кадоми инҳо шумо зиқ шудед ва ман фикрҳои шуморо дар комментария интизорум. дар канали Necatop обуна шавед, то ки аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонед. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.